Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар калитсивои мардон қарор дорем. Аз ин тараф бозорчаи дӯстӣ мешавад. Аз ин тараф гипразем. Хонаи имрӯзамон дар якум ошёнаи мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст, ки иборат аз 4 ошёна мебошад. Аз ин тараф болотар мерем, 46-ум микрорайон мешавад. дӯстони азиз, боз дар ин ҷо заправкаи Орио ҳаст ва ба тарафи рост равем, якум советский мешавад. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. Хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бинои советӣ ҷойгир аст. Мана ҳамин подъезд мебошад дар якум ошёна. Худи бино аз 4 ошёна иборат аст. Тамошобинони гиромӣ, аз ин тараф раҳи калон аст. ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва дар ин тараф ошхона ва ҳоҷатхона бо ҳамом. дар ин ҷо ошхона ва ҳоҷатхона бо ҳамом. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. хотиррасон мекунем, ки хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона ҷойгир аст дар Мардон. Минтақаи хуб мебошад. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, донишгоҳҳо ва дигару дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар якум ошёна ҷойгир аст. тирезаҳош панҷара яъне решотка доранд. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳамом. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ва ин ҷо бошад ошхона яъне кухни. чӣ қадре ки гуфтем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи хона бошад 400 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom.tj муроҷиат кунед. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон, ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.